рамазон қодиров президенти чеченистон оиша духтари калонии худро вазири фарҳангии ин кишвар таъин кард. дар ин бора раиси парлумони чеченистон муҳаммад довудов дар инстаграм хабар дод. вай 8 октябр навишт: аз номи худ ва аз номи вакилони парлумон ҷияни азизам оиша қодировро ба муносибати вазири фарҳанги чеченистон таъин шуданаш самимона табрик мегӯям. оишаи 22-сола аз моҳи сентябри соли 2020 дар мансаби муовини вазири фарҳанг кор мекард. аз ин пеш мудири хонаи муди фирдавс буд. намоиши либосҳояш дар парижу дубай, москав ва грозний баргузор шудааст. хадича духтари 21-солаи рамазон қодиров мудири шуъбаи таълимӣ томактабии ҳукумати Грозний, пойтахти Чеченистон аст. ҳасан Муҳаммад Қодиров бародари 30-солаи роҳбари Чеченистон моҳи марти имсол шаҳрдори Грозний таъин шуд. сарвазири Русия Михаил Мишустин моҳи феврали соли 2020 амакбачаи Қодиров Одес Бойсултоновро муовини вазири варзиши Русия таъин кард. дар умум тибқи маълумоти Кавказ Реалӣ тақрибан 100 хешовани Қодиров дар вақтҳои гуногун ва дар вазифаҳои гуногуни давлатӣ кор карданду мекунанд.